сами ҳамаи ҳамватанон мерасонум. ӯ нафарои мехоҳанд ки билети арзон гирифта бар ватан барбигарданд. ва ба шумо тавсия метавонам авиакассаи акаи Кароматлора ки 24 соат дар хизмати муҳоҷиру ҳастай. ва бинед ки чанд бародари тоҷикамон аз ҳамин ака билет харида ба Тоҷикистон омардагиянд ва фикрашона гуфтагиянд ки бародару видеозифи аддуши барои Кароматло худованд нигаҳбонаш ҳамин ду бор ҳамин билети моро тадлид кард, билетмона гирифт дод, одам боварино кард. Бародаро муроҷиат кунед, бо хел дастгиритон мекунам. дар ҳақиқат акаи Кароматло нархи билетош арзон аст ва шумо ҳам метавонед аз ин ака билетҳои арзона дастрас кунед ва танҳо дар WhatsApp яъни ака муроҷиат намоед ва кӯмаки худашро ҳатман ба шумо мерасонад. силкаи Instagram ва TikTok-и акаи Кароматло дар комментария закрепит кардагиай, бидроед тамошо кунед ва номерошам ҳастай, метавонед дар алоқа бошед. Toyota Camry бародаро Camry 2 соли 2011 сола авиои моторош 2.5 бензин. Маршал қадар қимат нест нисбат ба Camry дарани бозор. Тамошо мекунем свеча хехтан дидестен чорта балон нав. Марамат салон шаг мегирам, салон шам як тамошо кунем. Электропакет авагреф, мултирул, автомат, монитори радноёшон, кондиционери печкаш ҳамаш кор мекунад. Стелио кожа, люкам дорад. Агар хафон дорим, як хафон тамошош кунем, задни камера. нархи бародаро 130,000 сомонӣ мегӯяд. боз муомила дорад. номеро акара мемону занг бизанем барои шуморо бештар. 130,000 номеро телефон тавгӯ. Аммо байне бидем куне язр яди афтунда нисабде 01 11 70 занг бизанед ака барои шуморо бештар маълумот метавад. хайдор бошед, номи автолайф суҳбат кунед, барои шуморо боз скидка мекунад. Марамат бародаро BMW F30 солаш 2013 соли Америка авиои моторош дои твин турбоай. иш бензин бародаро бо амра дизелшани дорам. мақсади барои шуморо пешкаш мегардонем. мошин вагон. марамат салон шам як тамошо кунед. автомат режим спорт дора, экопро дора. режим мақсад старт-стоп ҳоли наворот бародаро. климат контрол, бур компютер, охлаждени, массаҷ, авагреф, пеш қафо. BMW спорт че мақсад ё састанашон комплектатсияшон зурур ба дали кам дорам. ҳамаи нага қафо мебинед. Васа. Махна керишки мачи. Я чанд сумфте сака? 180,000 сомонӣ. номеро акан 104 22 10 10 занг мезанем. барои шумо бештар маълумот метавам, боз муомила мешавад. айноми канали автолайф гап занем, бародаро барои шумо бо арзон метавам. Mercedes Benz соли 94 сол, мотор 1.8, газу бензин, газ евро 14, диско ҳама диско яхчан, 1 сола ҳуҷҷат дора бо. Ой салонша сиёнка мекунем бинем. ина салонаш. ина чӣ хел дашт додаем. кондиционераш кор мекунад. коробка механика ҳай. ҳар чордар электропакет ҳай. нархи чанд қаяка? 55,000 бо муомила дорам. номерошон 989 08 95 96 метавонед занг занед бо муомила кунед.
Lexus RX 350 motorش 3.5 بنزین کنه 4 تا بالون ناو دیسکو заводской айхидаш ماشین состояние вагон мангаштаги нест як сола ҳуҷҷат таъинировка дорад ҳозир ина салонша сиёнка мекунем бинен ина салонаш чӣ хеле даст додаем ҳама кожа люкс бо чихолои хубам задагиян даро электропакетан чай даст додаем ҳар чоридар электропакет мултирул кондиционерш кор мекунад задни камера монитор ҳама 100%, коробка автоматик нақш бародаро 120,000 бо муомила дорад номерошон 905 00 5098 метавонед зан занед бо муомила кунед Opel Vectra солаш 97 сол мотор 1.6 4 та балони нав як сола ҳуҷҷат таъинировка як сола ҳуҷҷатҳои мошин мо салонша сиёнка мекунем бинед ина салонаш чихек даст додаем чихолои хуб задагиян чихек мебинем дата дари пеш электропакет мониторш кор мекунад кондиционер кор мекунад коробка механика ҳай нархш чанд қаяка 50,000 бо муомила дора номеротон чанд ака номеротон ака 93 184 14 44 метавонед зан занем бо муомила кунед Opel Astra солаш 2006 вагон як сола ҳуҷҷат 4 та балони нав диско заводской айхичан салонша сиёнка мекунем бинед дарош қилфан ака салонша сиёнка мекунем бинед чихек даст додаем салонаш кондиционерш кор мекунад коробка механика ҳай нархш чанд қаяка 55,000 бо муомила дорад номеротон чанд ай 900 68 92 67 метавонед зан занед бо муомила кунед Zefira B солаш 2008 сол мотор 2 дизел 4 та балон нав диско заводской айхидаш ҳозир салонша сиёнка мекунем бинед ина салонаш бародаро бинед чай даст додаем ҳар чордаро электропакет кондиционерш кор мекунад коробка механик мултирул ҳама кор мекунад нархш чанд қаяка 70,000 бо муомила дора номеротон чанд ака ҷо 907 86 87 90 салом ба ҳамаи бародаро ва подписчикои канали Автолайф. Инҷо Улави Чихоло аз магазини Автолайф аст ки бо нархи
арзон шумо метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед заказ кунед ва доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи тоҷикистона ройгон аст ва адреси магазини мо бародаро шаҳри душанбе автоцентр дарини прокати шассе даем ва тамоми ин чиходо мебинед ки тамоми ин чиходо ки шумо дида истодаед ҳама бо нархи оптои барои шуморо ҳисоб карда мешавад. биё ту ба автолайф пулод намешава ҳайф мошина фасон бикун душман бина кина кайф. фанди бародарҷон биё ахе чиходора биза зимистон шидеса гармак мегардид. саломат бошед.